ассалому алайкум бародарон ва хоҳарони азиз, шумо блоки тоҷиконро тамошо карда истодаед. дил муқими кӯи ҷонон асту, ман инҷо ғариб, чун кунад бечораи мискинтан танҳо ғариб. орзуманди диёри хешаму ёрони хеш, дар ҷаҳон то чанд гардам бесару бепо ғариб. чун ту дар ғурбат наяфтодӣ, чӣ донӣ ҳоли мо? меҳнати ғурбат надонад ҳеҷ кас илло ғариб. ҳаргиз аз роҳи карамрӯзе напурсид кӣ чист, ҳоли зори мустаманде монда дур аз мо ғариб. чун дар ин даврон намеафтад касе бар ҳоли мо, дар чунин шаҳре кӣ мебинӣ ки афтад бо ғариб. дар ғарибӣ ҷон ба сахтӣ медиҳад мискин камол, во ғарибӣ, во ғарибӣ, во ғарибу во ғариб. камолиддин масъуди хуҷандӣ маъруф ва шайх камол аз орифон ва шоирони порсгӯи садаи 17 милодӣ аст. камоли хуҷандӣ дар соли 1321 дар шаҳри хуҷанд ба ҷаҳон омадааст. ҷавониаш дар зодгоҳаш гузашта ва маълумоти ибтидоиро дар ин ҷо омӯхтааст. сипас таҳсили илмиро дар шаҳрҳои самарқанду шом давом додааст. камоли хуҷандӣ пас аз сафари ҳаҷ ба Макка дар шаҳри Табриз монд ва дигар ба зодгоҳаш барнагашт. вай дар Табриз зиндагии ороме ёфта ва вобастаи рӯзҳояшро низ дар ин шаҳр гузарондааст. камоли хуҷандӣ соли 1401 дар Табриз даргузашт ва дар буғаш ба хок супорида шуд. пас аз даргузашташ танҳо 14 000 байт аз шеърҳояш ёфтанд. аз он шумор то замони мо танҳо 7000 байт расидааст. ашъори пуррааш нашр нашудааст. дар адабиёти форсӣ тоҷикӣ хоҷа камоли хуҷандӣ чун шоири ғазалсаро шӯҳрат дорад. ғазалҳои шоир ҳам аз лиҳози корбурди саноии адабӣ ва ҳам аз лиҳози фасоҳату балоғат комил буда, чун намунаи олии осори лирикии адабиёти форсии тоҷикӣ шинохта шуданд. бародарон, ин буд каме маълумот дар бораи шоири тоҷик. агар навори мо ба шумо писанд омад, лайкро пахш кунед ва бо нашуданро аз ёд набароред. сар баланду хонобод бошед.